ё ки границаро гузаштарам метавонистем бренд тибқи указ гуфта, лекин дар асл таҳти назорат ҳаст касе ки به شهروندی داره. سلام تماشابینان برنامه‌های ساربان سفرов. ما امروز تصمیم گرفتیم که کامنت‌ها را می‌خونیم و با سوالاتون جواب می‌گردونیم. با دقت گوش کنین. برادران، کدام ایده که داروهای گیاهی در کار یا حجامه به پول تماشا کنین و استفاده برین حتما. инчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, дороҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. эраҷев нависондай. ассалому алайкум акаи сорбон. дар бораи авфи муҳоҷирон меган пешниҳод шуда. ҳамтарак маълумот медодем. дар куҷои ҳамин информатсия дар ҳамин куҷое гуфта худат савол додай, ман дар худат савол медиҳам ки ҳамин информатсия дар куҷое ки мо надидем. дар бораи авфи муҳоҷиро ягон пешниҳод шудагӣ нест ҳозира шуда ва агар ки информатсия дар ин бора шид ва ҳатман мо видео мекунем ва ба маълумоти шумо мерасонем. ҳама рӯза видеоҳоро пайгирӣ кунем то огоҳ бошем. як нафари дигар нависондай ки ассалому алайкум акаи сорбон. номи ман чорни списка ғалтида. ягон роҳ ҳастаи граница бурам. меша ҳамина ҷавоб медодем. ҳозир баъде ки 10 сентябр гузашт дигар роҳи ҳал надорад. чорни списка пеш аз 10 сентябр метавонистем ки граница бигзарем ё ки граница ногузаштарам метавонистем бренд тибқи указ гуфта проблемаотонро ҳал мекардем. ва ҳозир агар ки граница буброен шумо обратно даромада наметавонед, ба хотире ки чорни списка баъди 10 сентябр дигар иҷозат намешавад. хуршед гадоев нависондай. салому алайкум ака. як додари ма Москва рафт рӯзи 14 гардонданаш. сабаби гардонданаш телефон надошт дар бараш. ҳамин додари ма метавонам бобрава. телефон надоштан, телефона прошивка задан ё ки ҳаму данётона удалит кардан яке аз сабабое ки шуморо мегардонанд, обратно роҳитон мекунанд. ба хотире ки шумо телефон намегирен қатитон ё телефони нав мехарен, баъд мерен дар уҷа подозрение меғалтем ки ягон чизи безеб доштем. мисоли гап шуморо ба ҳар чӣ метавонанд гунаҳгор кунанд, обратно бигиранд, равонтон кунанд. ва барои асари нав рафтан ба Федератсияи Россия метавонад ки рафта ба шуғули аҳолӣ дар ҷои шиноснома ва раводид муроҷиат кунад. дар уҷа як бор паспорт тафтиш мекунанд. агар вақте обратно равон кардан запретиш накарда бошанд, метавонад ки сафар кунад, бурава баъдан. як нафари дигар нависонда. салом акаи сорбон. ҳамин учоти военӣ то ҳозир ҳаста ё ки аз байн рафт? не, и дар военӣ учот мондан, яъне ки прикази президенти Федератсияи Русия и аз байн намерава ва аз байн рафтагӣ нест. ҳозирам касое ки двойное гражданство доранд, дар ҳолати намондани военӣ учот паспортҳо аннулирован мешавад. яъне як рейдора ташкил мекунанд, як сахт мегиранд, мардума боз камтар беаҳамиятӣ мекунанд, камтар озод мемонанд. лекин дар асл таҳти назорат ҳаст касе ки به شهروندی داره به учоти военӣ паспорт аннулировать мешавад. бародари азиз, як чизи дигар хотиррасонатон мекунам дар бораи граница гап зади бародармон. бихоҳед бо одамои дилпир бирен граница ва гузашта битонен. агар номерои ки мебуроен ҳамин одаморо занг бизанед, ин одамо шуморо хичон ба дарса граница мегузаронанд. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум акаи сорбон. видеои границаҳо чӣ шид? як бор камтарак партохтем, давомаш нест. кай мепартоем амуро? мутаассифона хеле имконият дар мо ҳар рӯз нест. мақсад вақте ки ягон одами наздик мо сафар кард ба границаҳо, баъд мо метавонем дар ҳамун ҳолат ягон наворо бигира, ҳаму ба мо роҳӣ кунад, ма пешкаши шумо бигардонам. ва дар бораи вазъияташ дар назар дошта бошӣ, вазъият чӣ хеле ки пештар буд, ҳозирам ҳамун хеле тафтиши ҳуҷҷат, проверкаву очират то ҳозира ҳаст. як нафари дигар нависонда. салом акаи сорбон. касали туберкулёз бошӣ патент гирифта метавонӣ ё ки не? мутаассифона наметавонӣ. ба ин гуна бемориҳо патент дода намешавад. ин чиза манъ кардагият қонун. як нафари дигар нависонда. салом акаи сорбон. меган правагирӣ дар Тоҷикистон синни солуш боло меравад. ҳамин чиз асос дора ё ки не? не, ин чиз асос надорад. тақрибан мумкин ягон 6 моҳ пеш буд ё 1 сол пеш буд дар як ҷаласа ҳамин чиз пешниҳод шудагӣ буд ки барои дастрас намудани ҳуҷҷати ронандагӣ аз 18 сола болотар кунанд синни соли ҳамира, вале ин чиз тасдиқ нашуду ва синни сол чӣ хеле ки буд ҳамун хел мондагӣ ҳаст. ягон дигаргунӣ нест дар ин бора.
баҳром нависондай. Салом акаи Соломон. Хизмати алтернативӣ ҳозир ҳаст ё ки нест? Чӣ хел бирем хизмати пулакӣ кунем? хизмати пулакӣ пеш аз ҳар шидани призов мерем ба военкомати ҷои зистихдон муроҷиат мекунем. ва дар уҷа ки шуморо номнавис кардан, агар қабул ки кардан, баъд вақти сар шидани хизмати ҳарбӣ дар сурати ҳисоби амонатбонк пула пардохт мекунену мерен 1 моҳ дарсҳои ҳарбӣ хонда ва яъни билета дастрас мекунем. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.